ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз як видеоролики даҳшатноки дигар баҳри шумо. Марҳамат дӯстон, тамошо кунед. боз як видеои дигар ки одамонро мефаҳмонад ки ба ҷинҳое ки дар даруни қабристон ҳастанд ба онҳо халал нарасонанд. ин роликро дӯстон як ҷавон дар қабристони Англия ба навор гирифтааст. ин одамҳо хаёл намекарданд ки онҳо метавонанд дар ҳақиқат дар ин ҷо чизҳои ғайриоддиро ба навор гиранд. онҳо дар даруни қабристон мегаштанд ва баъдан яке аз онҳо дар даруни як хона гӯем ҳам як куклаи барбиро мебинад ва инро ба навор мегирад. лек бинед дӯстон ки баъд аз якчанд лаҳза ин кукла ба тарафи ин мард нигоҳ мекунад. ва баъд аз ин ягон таи онҳо ба ин шахс бовар намекунанд ва ба назди ин склеп омада дарашро кушода мебинанд ки дар он ҷо дар ҳақиқат чӣ аст. ва ин кукла боз дар назди ҳама низ меҷунбад ва яке аз инҳо мегӯяд ки ман худамро на он қадар хуб ҳис мекунам, биёед аз ин ҷо хубаш равем. Ay, mamacita, se murió, güey. Se murió, güey. Se murió, güey. No mames. Se murió, güey. ин видеоро бошад дӯстон як тиктокер ба навор мегирад. чӣ хеле ки мо дида истодаем, дар ин ҷо се шахс истодааст ва бинед дӯстон ки дар як лаҳзаи кӯтоҳ чизе ҳам ба мисли одам гӯем хело ҳам аҷиб ба таги пои онҳо меояд ва аз худаш як овози хело ҳам бадҳайбатеро мебарорад. ба гуфти шумо дӯстон, ин чӣ аст? фикрҳои шумо оиди ин дар комментария. ду ҷавон ба як серкуфи кӯҳнае ки таърихи хело ҳам зиёд дорад ба он ҷо меоянд ва дар он ҷо намедонам чиро мехоҳанд ба навор гиранд. лек дар ин ҷо пешвақтҳо мегӯянд ки ҳамаи он муллоҳое ки дар ин ҷо буданд худашонро ба дор овехта буданд ва одамҳо мегӯянд ки дар ин ҷо худ ба худ оташ дар мегирифт ва ин ду ҷавоне ки ба ин ҷо омад мегӯянд ки мо хунукиро дар худ ҳис кардем, гӯё ки ин ҷой ба мисли холодильник хунук мешуд. There's no way. That was not us. Turn the mics on. Okay. So you need to move this planchette. You just say yes. Just move it to yes. Why are you staying here? Why are you staying here? Dude, go. I can't see. Grab the light. қувваи бениҳоят баланди полтургейтро мо дар ин видео хоҳем дид. чӣ хеле ки мо дида истодаем дӯстон, дар кухня ҳамаи он ашёҳо худ ба худ меҷунбанд. ин соҳибхона худаш мегӯяд ки пеш аз оне ки ман дар ин ҷо камераро мондам, аз хонаи ман ҳар гуна садоҳои аҷиб мебаромад.
ва ман маҷбур шудам ки дар хонаи худам камераро установка кунам ва аз ин видео маълум шуд ки дар хонаи ман дар ҳақиқат полтургейтс аст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.